دیگه چی فایده عشقی که در دل میمونه فقط خاطره تلخوره چی فایده یاد کردن روزایی را که دیگه بر نمیگرده چی فایده عشق استحصالات موسیقی از استودیو فرانس گروپ FM Group Mario і трек айноми хуршед братам бахшида ба дӯст дошташ шабнам сабти овоз аз студияи RPG Record. ман чанд сола ишқ накашидим даст ту дарё буд ман моҳишидим ғалтидим да 2014 буд ошиқи духтарешидим касе мегуфт бигардай раҳат ба гапи ӯ мазидим ягон норозигӣ набуд байни ман ва духтарда фақат ки очаш намехост духтариш қатъӣ магарда неки ягон чӣ гирифта наметонист раҳи ишқ маҳайма меши мегуфтум лек надониста сарнавишта давом додем ишқ мона дӯст медоштем ҳамдигара худо шоҳидай дилу ниятим бад набудак мара ҳаму қая ҷоя будем ба диданаш мешидим аст неки ягон бор даже да ӯ нарасондагиим да сошаш занг мезад зид будак мегуфт алиш гӯрахта чӣ бо хивроди духтарто қатъӣ ма хушбахтай якиам мехе шабнамам дуршидагайма хабар омад ки фотиятай бачаи холашда пони рӯ афтода ичи ҳаёт будак охири ҳафтирам медоштам ҳамашам медодим туда ту чӣ ба розӣ шидӣ ман ку ба умед будам баҳри то охир будан монавадаву қасам хӯрдум ёки кори очатай маҷбур кардани ҷони ман чӣ хел дилу чит ки даи аҳвол то қамони ман дига нест ҳеҷ шабнам дига нест да алоқа мегуфтум ман қалан хирсам боши ман мекунам то қам зеки рӯзи тует буд ӯ рӯз безорай ҷон будам гӯё бекаси танҳоям да дунё парешон будам гӯё рӯзи тует кишти орзуҳои хуршеда баъди ту то ҳозира ман нагаштагиям бедард чанд вақт гузашт уже ғамат надода ким раҳо хабар омад ки кӯдак дошидай шабнами орзуҳот намедонам зиқ шавам ё хирсанд ҳайрон мондам эй худоиш ки ӯ рай сар бигир кишидам мондам тақдира бикасерам сари оянда мехостам неки нашидагайма хатяма дар раҳи росту мехостам фарзандои май ту гирам тарбия ҳамашай биочатай барбодод орзуву ният нигоҳ ки сарнавишта ба орзуҳои ман шидак зид шабнами ма кӯдакдор шида ки баъдаш ӯ ҷудо шид ва алам мекуна ана месӯза дуру занг бизан паи ӯ да куҷода адресам бугу намедонам бешид бирам чӣ мегуфта бошум не ӯ да вақти зиқиша бояд ман да барш бошум хулосаи кор хуршед ниёва шабнам аз зиқ наша мегаҳе ман меши майли буфаҳма ҳама ман ки даст намекашам будам то мурдана ҳамакта бугу бизанаме хубуш бикишама очашай ҷое фаҳмида ки бо ман қатъӣ духтараш гап задестаму гӯё очашда омадай қарш мара мега хита бикам нарас духтари мара е дига ки ҷоша нарасам духтар тоно духтараш сини очаш мегум ҳамашай битоай ту кади ина оқибатиш духтарта маҷбури туй кади ака кордормо нашем киштен ку орзуҳомона хушбахт мекунем шабнама метум зиндагӣ шоҳона фарзанди ӯрама ҳамчун фарзанди худам медонам дӯст медорам ҳардушона баробар ба ҷонам неки бо очаш дидай шабнамай ма дур кард биламай чӣ камам гуфта мезанам дадумка охи любой хе дӯст доштам ҳаму духтарама неки дунёша сӯзондену надоден мада ба неки шабнами овоз ба гӯшит рӯзе раса будон ғайри ти ҳеҷ кара намехомай ту намешам ҷудо ман мекунам рӯзе тура меёвумай ман мешай оли ҳичи тамом нашидай ҳамашай пешай чӣ фоидаи ҷанг раштум чӣ фоидаи дабари рӯи ма истодани яштум да дастош дига даста лавош дига лавай рафт майли рава роеш ки факлава берез мада сатта маска мара соқи ма имшаб дар рӯни ғаму му имшаб да қичоқи гарми дига пацана гузаштау да мурда ки надонист ки ғами ӯ ҳаром дила хурд фикр кардам қатита шари хушбахти да ҷомай неки насиби мада ойлама му битонай битони мираненко бо дидан бо сухтан бо намак да болай захми дил бекине сухта мара ма мирӯзда гузаштам мемонам точка new life my life ангелочка дига форат хатиш рӯи рост даст ба даст мешам дига нестам ӯ пацане ки барои ту макс мешам бигзор ғами ту бимонад даи дили дупора неки ошиқи ту дига намешам дубора мон мара ғам кишам он мара дарҷи хамон барқаси ман барад